28 январи соли 2024 варзишгоҳи Аҳмад бин Али дар Ар-Район, Тоҷикистон, Амороти Муттаҳидаи Араб. ман аз шаҳри Сочи, Федератсияи Россия инҷо омадам, ки футболбозони тоҷики худро дастгирӣ кунем. бовар кунед, вақте ки Тоҷикистони азизи мо бори якум бор дар ин хел бозӣ мекунад, хеле хушҳол ҳастам. аз хурсандӣ ман аз шаҳри Сочи то бо 3 ҳавопаймон то инҷо расидам. аз шаҳри Сочи то Москва, аз Москва ва Дубай, аз Дубай ва Катар, ки то инҷо расаем бо як саҳми худро дар ин бозӣ бонам. агар қисми зиёди варзишгоҳҳо дар забони арабӣ бо стад оғоз шаванд, пас ин варзишгоҳ бо номи зебои арабиаш Малъаб Аҳмад бин Али садо медиҳад. варзишгоҳи Аҳмад бин Али тақрибан дар 9 километраи шимолу ғарб аз маркази Ар-Район бино шудааст. дар ин варзишгоҳ клуби футболи Ар-Район бозиҳои хонагии хешро мегузаронад. варзишгоҳ бо номи Аҳмад бин Али Олисонӣ амири Қатар аз солҳои 1960 то 1972 номгузорӣ шудааст. варзишгоҳ 45032 ҷойи нишаст дорад. дар вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби Аморот усули бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистон дигар нашуд. Петр Шегер нисбат ба бозӣ бо Лубнон дар ҳайат як тағйирот ворид кард ва ҷойи Рустам Соиров ба майдон Шаҳром Самиев баромад. аз оғоз футболбозони Аморот ба дарвозаи дастаи мунтахаби мо фишорот зиёд карда зарбаҳои хатарнок мезаданд. аммо дар дақиқаи 30 бо ҳуҷуми зебои Зоир Ҷӯрабоев хатти дифои мунтахаби Аморотро дар ғафлат гузошта тӯбро ба Ваҳдат Ҳанонов партофт ва ҳисоб боз гардид. ҳисоби 1-0 аморотиҳоро маҷбур мекард, ки бештар ба ҳуҷум гузаранд. саросима мешуданду хатти дифоъро холӣ мегузоштанд. эҳсони панҷшанбе дар як маврид ва Алишер Ҷалилов дар мавриди дигар қариби ҳисобро афзода буданд, аммо каме дақиқат ба онҳо нарасид. имкониятҳои голзанӣ аз даст рафтанд. дарвозабони мунтахаби Аморот Халил Исо олӣ бозӣ мекард. шогирдони Петр Шегер дар дақиқаи 72 метавонистанд бо голи дуввум тақдири ин вохӯиро ба манфиати худ зудтар ҳал намоянд, аммо партофти Шаҳром Самиевро бори дигар Алишер Ҷалилов ба дарвозаи холӣ раво карда натавонист. 7 дақиқаи вақти иловашуда ба қисми дуюми вохӯрӣ бо фишори арабҳо ба дарвозаи Рустам Ятимов паси сар шуд. як тӯб ба сутуни дарвоза бархӯрду аз зарбаи ҷаримавӣ Амороти Муттаҳидаи Араб ҳисобро баробар кард. Халифа Алҳамадӣ бо Ваҳдат Ҳанонов ба ин тӯби ирсолшуда бо сар зарба заданд ва тӯб вориди тӯри дарвоза шуд. барои ғолибро муайян кардан ду қисми иловагӣ ҳам кӯмак накард. танҳо зарбаҳои пеналтии баъди бозӣ метавонистанд яке аз дастаҳоро ба бозии 4-1 ниҳоӣ ҳидоят кунанд. душанбе, студияи телевизиони варзиш. бозигари дуюм аз ҳайати Имороти Муттаҳидаи Арабӣ ба назди тӯб меравад. рост ба рости тӯбро қарор дорад. зарбаи Рустам баргардонд. олӣ дар сатҳи олӣ ва Рустам Ятимов ин пеналтиро бармегардонад. дӯстони арҷманд, акнун мо дар пеналтиҳо пешсаф мешавем. бори дигар метавонед бубинед, олӣ буд инҷо, ҳама чизро дақиқ муайян кард. Рустам Ятимов тавонист Рустам ин ҳолатро бартараф кунад ва акнун ҳамаи чиз дар дасту дар пои ҳамаи мост. пеш аз ҳама дар дасту пои футболбозон. эҳсон ҳам лаёқати хуб дорад ва таҷрибаи ғанӣ. зарбаи бе ягон имконият барои дарвозабон. куллан Холид Исо ба тарафи дигар парид ва эҳсон бошад зарбаро бо ҳунар ва маҳорати олӣ иҷро кард. таваҷҷӯҳ мекунем бори дигар. дарвозабон
ба як тараф тӯб бошад, ба тарафи дигар. ба ду тараф тӯб ва дарвозабонро ҳаво дод эҳсони панҷшанбе. али солеҳ ба назди тӯб меояд ва барои ҷои зарба тайёрӣ дида истода суд. лаҳзаи ҳассос аст барои ҳамаи мо дӯстони гиромӣ. рустам метавонад инро ҳам бартараф кунад. бовар дорем. зарба ва тӯб вороди дарвоза мешавад. алишер шукуров ба назди тӯб меояд. алишер шукуров метавонад номи худро дар таърихи футбол меҳан бо ҳарфҳои тилло сабт менамояд. алишер шукуров зарбаю бигзор дигар овози мо то як ҳафтаи дигар набошад. муҳим ки феврал бошад, чунки бозиҳои даври чоракниҳоӣ ҳастанд ва овози мо дар он ҷо лозим мешавад. мо дар даври чоракниҳоӣ ҷомиёсӣ ҳастем. мо тавонистем. миннатдорӣ худро ба тамоме ки ҳаводороне ки мухлисоне ки моро омадан инҷо танҳо нагузошта, омадан моро дастгирӣ кардан, боварӣ кардан ва мо ҳам хело аз ҳаракат кардем ки аз бовариашон баромада бозӣ хуб нишон дему ва иншоалло ки бозии оянда ҳам боз аз ин боварӣ кунанду масалан боз мухлисони зиёдтар боз биёянд моро дастгирӣ кунанд. иншоалло мо метавонем ин ғалабаро ба тамоми мардуми Тоҷикистон мебахшем. ин як фикр мекунам як тӯҳфаи хело пурарзиш мебошад. мо дар хело ғамгин шудем ки дар охири дар фикр мекунам 93 дақиқа ё 94 дақиқа бале мо боварӣ доштем, ҳамаи бачаҳо аз худ 100% боварӣ доштем ки мо бояд ин бозиро ғалаба кунем ва ташаккури зиёд ба дарвозабонамон хело хуб аст. Рустам Ятимов фикр мекунам яке аз беҳтаринҳо дарвозабони Осиё мебошад. Очень тяжелая игра. Снова, так скажем, много эмоций потратили, но спасибо Всевышнему, что выиграли. Я думаю, все довольны, все рады. Спасибо болельщикам, которые прилетели нас поддержать. Это очень важно. 12-й игрок сегодня, так скажем, присутствовал на этой игре, поэтому всем спасибо. мардуми тоҷик имрӯз қаҳрамонанд. ин бозингарон қаҳрамонанд. мо тавонистем ғалаба кунем ва ин пирӯзиро шаб то рӯз якҷо қайд мекунем ва ҷашн мегирем ва сурур менамоем. мо дар Қатар то моҳи феврал боқӣ мемонем. пауло бенту сармураббии дастаи мунтахаби аморот он қадар аз ин бозӣ монда шуда буд ки аз мусоҳиба худро канор кашид. шояд гуфтан намехост ки мунтахаби Тоҷикистон бо ин дарвозабони афсонавиаш ӯро дар ҳайрат гузоштааст ва шогирдонаш эътимоди ӯро шикастаанд. бозингарони дастаи мунтахаби аморот мисли лубнониҳо сарҳояшонро боло намебардоштанд. аз мусоҳиба ҳама рӯ гардонида буданд. منم سلام میکنم خدمت مردم عزیز تاجیکستان. بهشون تبریک میگم برد بزرگشون، مرحلهشون به دور بعد و خیلی خوشحالم که مردم کشور تاجیکستان عزیز خوشحالن از این بچه‌هایی که فرستادن واسه این جاملات‌ها. خیلی مخلصم، دستبوس تمام تاجیکستانی هستیم و ما هم یکی از تاجیکستان‌های عزیز رو تو تیم خودمون داریم، توی ایران، توی باشگاه بزرگ پرسپولیس وحدت حنانوف. یکی از دوستای خیلی خوبمه و امیدوارم که تاجیکستانم بتونه دل مردمش رو شاد کنه و بازی برشن ببره. وحدت بازیکن خیلی بزرگیه، بازیکن خیلی خوبیه و مطمئنم بعد از این بازی‌ها که برگرده میتونه اون لیاقتی که داره رو بیشتر نشون بده، چون واقعا توانایی خیلی زیادی داره. Аваланбор, ассаламу алейкум, Таджикистан. Поздравляю вас тоже, следующий этап. Мы болели за вас. Очень рады, что вы тоже вышли, мы тоже вышли, потому что мы соседи как бы. Поздравляю весь Таджикистан. Конечно, Таджикистан, у них огромное желание за каждую игру. Это Таджикистан чисто за счет желания выигрывает всех. Надо вот это, еще надо добавить желание. Видно, что тренер тоже такой агрессивный, так, азартный, да, вот смотрим, да, вот молодцы, давайте дальше и больше, дай Бог. тамрингоҳи ирсол. петр шегард бо дастёронаш барои фатҳи боз як қуллаи баланди футболӣ камар баста буд.
таваҷҷӯҳи рӯзноманигорон ба дастаи мунтахаби тоҷикистон хеле зиёд гардид. дар тамрингоҳи ирсол телевизионҳои эрону малайзия ва конфедератсияи футболи осиё барои таҳия кардани гузоришҳо ҳузур доштанд. таърихи футболи тоҷикистон баъди суъуди дастаи мунтахаби тоҷикистон ба бозиҳои 4-1-ниҳоии ҷоми осиё боз ҳам дурахшонтар шуд. футболбозонро аз тамоми гӯшҳои канори ҷаҳон тавассути расонаҳои иҷтимоӣ табрику муборакбод мекарданд. акун дар вухӯрии 4-1-ниҳоӣ мунтахаби мо бо дастаи мунтахаби урдун бозӣ мекард. дастаи мунтахабе ки дар як гурӯҳ дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 бо ҳам қарор дорад ва дар душанбе бозии аввалро бо натиҷаи 1-1 мусовӣ анҷом дода буданд. метавонистем ба ғалаба ноил шавем, аммо ҳамагӣ чанд сония моро аз ғалаба маҳрум кард. урдун ягона дастае буд ки аз зинаи сеюми гурӯҳи И то ба бозиҳои 4-1-ниҳоӣ омад. дастаи мунтахаби урдун дар як бозии душвор ироқро ки ҳама дар бораи чемпионшавиаш ҳарф мезаданд бо натиҷаи 3-2 шикаст дод. дастаи урдун то охири бозиро идома медиҳад ва онҳо аз рафти бозиро афтода намешаванд, гарчанде бои низода истода бошанд. барои мо низ зарур меояд ки то охири бозӣ фикрамон дар бозӣ бошаду кӯшиш кунем ки ғалаба ба даст биёрем. тайёрӣ хеле хуб аст, рӯяи бачаҳо низ хеле хуб аст. мо хеле хурсандем ки ба мардуми тоҷик ин ғалабаҳоро туҳфа карда истодаем ва мехоҳем ки боз идома диҳем то ин ки сари мардуми тоҷикиро дар тамоми осиё баланд бардорем. урдун хеле дастаи қавӣ аст, бозингарои хубам дорад ва як-ду тоаш хеле фарқкунанда аст. аз мо ҳам дорем бозингарои хуб, мо ҳам бисёр дорем, иншоалло ки то охира бозӣ мекунем. фазо дар даста хеле хуб аст. дастаи мунтахаби урдун қавӣ аст ва онро мо дидем. мушкилиҳо дар дастаи мо ҳастанд. ятимов ва баъзе аз бозингарон каме худро нороҳат ҳис мекунанд. аммо умед дорам ки ҳама дар муқобили урдун ба майдон меоянд. урдун олиҷаноб ҳунарнамоӣ дорад. дар радабандии ҷаҳонӣ хеле боло рафт ва дастаи мунтахаби тоҷикистон ҳам. мо аз дастаи ҳарос надорем. дастаҳо баробаранд 50-50. But for me, Jordan is fantastic team and 50-50. Both teams can win this game. 1 феврали соли 2024 маркази эълом дар Мушериб. нишасти хабарии мунтахаби тоҷикистон ва урдун. сармураббии дастаи мунтахаби урдун Ҳусейн Амутаи Марокашӣ дар бораи дастаи мунтахаби тоҷикистон маълумоти зиёде дошт. ҳатто футболбозони зиёди дастаи мунтахаби тоҷикистонро медонист. ёдовар ҳам шуд ки чӣ гуна бо душворӣ дар шаҳри Душанбе аз мағлубият раҳо шуданд ва акун бори дигар дар ҷоми Осиё бо ҳам қоим месанҷем. мо ҳоло зарбаҳои пеналтии баъди бозиро пешбинӣ карда дар машқҳоямон ҷой додаем. ҳар ду даста имкони баробари ғалаба карданро доранд, афзуд ӯ. сармураббии дастаи мунтахаби тоҷикистон Петр Шегер ором буд. ба он хотир ки аллакай расонаҳову мухлисон ҳар куҷо онҳоро он қадар афсона карданд ки тоҷикистон танҳо ба ғалаба қодир асту на ба мағлубият. ӯ зиёд нагуфт. қувваҳоро баробар арзёбӣ кард ва аз омад кардани бозӣ барои яке аз дастаҳо ҳарф зад. Ҳусейн Амутаро аз мураббиёни беҳтарин мешуморид. دوم فеврал меҳмонхонаи Бениён Сри Давҳа вохӯрии Рустами Эмомалӣ бо мунтахаб. аз Тоҷикистон ҳамин рӯз 3 ҳавопаймо бо мухлисон ва падару модарон ва хешу табори футболбозон бо дастгирии Федератсияи футболи Тоҷикистон барои тамошои бозии 4-1-ниҳоӣ омаданд. миёни онҳо президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ҳам ҳузур дошт ва 4 соат пеш аз шурӯъи бозӣ ба дидори футболбозон омад. Салом алейкум.
дастоварде ки шумо кардем дар таърихи футболи тоҷик аввалин бор аст. барои ин изҳори сипос, ин ҳамаш меҳнату заҳматҳои шабонарӯзии шумо аст, каси дигар нест. ҳозир тамоми кулли тоҷикони дунё 60 миллион тоҷикони дунё фақат бозии шуморо тамошо мекунанд ва мухлисӣ мекунанд. шумо аллакай мегем дили на танҳо тоҷикони дунё, дили дигар мухлисони футбол ки аз дигар кишварҳо аст ба даст овардем. ва имрӯз мо ҳамроҳи худ аксарияти хештавори шуморо, волидайни шуморо гирифта овардем ки меҳнату заҳмате ки шумо дар бозӣ имрӯза мекунед, онҳо ба чашми сар бингаранд. ва умедворам ки шумо боз ҳам аз ин дам хубтар, беҳтар ҳунари худо дар варзиши футбол, дар майдони футбол нишон медиҳед. саломи пешвои муаззами миллатро ба шумо мерасонам. онҳо ба ҳар яки шумо саломи худро шахсан ба ман дастур доданд ки саломон касро расонам ва ман мерасонам ва боварӣ дорам ки он нияту орзуҳое ки пешҳои миллатам кардааст нисбати шумо ба он сазовор мешавед. Tonight for all Tajikistan and for everybody. I know you will do it. That's right. You have to do your best. ما را دستگیری میکنیم و وقت ما را حس میکنیم بچه ها قطعی شما کردیم میموز حرکت میکنیم که چه خیلی بازی و یانده را گذاشته میموز هم خیلی بازی کنیم مردم توجه خرسان کنیم ایم نومی هم ای بچه ها حرکت داریم برای شما تمام سلامت باشید. دوم فеврал варзишгоҳи Аҳмад бин Али дар Ар-Райён. ин бози дуввум аст ки футболбозони Тоҷикистон дар ин майдон мегузаронанд. ба дидани вохӯрӣ 35530 мухлис омада буд. дар варзишгоҳи Аҳмад Али дар бозии гузашта бо Амороти Муттаҳидаи Араб футболбозони мо дар вохӯрии 8-1 ниҳоӣ пирӯзӣ ба даст оварданд. акнун боз як дастаи арабӣ Урдун дар муқобили мо дар бозии 4-1 ниҳоӣ истодааст. агар Урдунро шикаст диҳем, Осиёро ба таркиш хоҳем овард. мисли мо миллионҳо ба ин боварӣ доштанд. баръакси бозии бо дастаи мунтахиби Аморот дар ин вохӯрӣ ҳуҷумҳоро тоҷикон шурӯъ карданд. шервонӣ Мабадшоев ки Амадони Камоловро баъди корти сурх гирифтану муҷозот шуданаш иваз карда буд, дар ҳама бозӣ намуна гардид. аммо имконияти олиро аз даст дод. ҳамин лаҳза аз хатарноктарин лаҳза барои ҳарду даста ба шумор мераванд. нимаи дуввум дақиқаи 66 зарбаи кунҷӣ аз канори рост. Анас Бани Ёсин ки нав ба майдон омада буд, зарбаро иҷро мекунад. тӯб дар ҳаво ва Абдулло Насиб бо зарбаи сар тӯбро ба тани Ваҳдат Ҳанонов мезанад. тӯб маҷрояшро дигар мекунад ва ворidi дарвоза мегардад. Рустам Ятимов ки самти дигар шудани парвози тӯбро дер дид, аз ҳаракат бозмонда буд. футболбозони мо ба ҳуҷум мегузаранд. боз як зарбаи олӣ аз ҷониби Алишер Шукуров. дарвозабони Урдун Абулейла бо душворӣ зарбаро бармегардонад.
вақт ҳам ба анҷом расид ва футболбозони тоҷик дар як вухӯрии баробар ба мағлубият дучор шуданд. Да, очень досадно и обидно проигрывать на такой стадии. Поздравляю команду Иордании с выходом в следующий этап. Они боролись, две команды боролись. Им сегодня один момент решил исход этого матча. Хочу поблагодарить всех наших ребят, которые на поле отдавали все, что было. Хотим сказать всем нашим болельщикам большое спасибо за то, что за столько времени нас поддерживали и внутри страны, и за ее пределами. Хочу сказать всем спасибо. Верьте в наш футбол, нашу сборную. Будем работать дальше. First of all, I want to say congratulations to these Tajikistan players. You can be proud. ба мардуми тоҷик ин бозии зебо муборак. Ба дастаи мунтахаби урдун ҳам муборак. Ман маъзарат мехоҳам ки ин ҷо мо ба бохт рӯбарӯ шудем ва натавонистем фарқияти як тӯбро аз байн барем. таҷриба ба урдуниҳо имкон дод ки ба ғалаба ноил шаванд. онҳо бори панҷум дар ҷоми осиё иштирок доранд ва мо бори аввал. мо бозиамонро тақвият мебахшем ва дар оянда ба натиҷаҳои беҳтаре ноил хоҳем гашт. Tajikistan is the first time, but I think we make proud everybody in Tajikistan, and I hope we will continue in the next years to develop the Tajikistan football. бозӣ ба анҷом расид. агар футболбозон хеле рӯҳафзода шуда буданд, аммо мухлисон аз бозии дастаи мунтахаби мо изҳори қаноатмандӣ мекарданд ва ин ҳисоби 1-0 моро аз ҷоми осиё 2023 дар канор кард. як соат баъд аз бозӣ меҳмонхонаи бениён сри давҳа барои дили футболбозонро бардоштану таскин бахшидан ва онҳоро ором кардан суханҳои хуб лозим буданд. президенти федератсияи футболи тоҷикистон рустами эмомалӣ баъди бозӣ аз нав ба меҳмонхонаи бениён сри давҳа баргашт. ҳамаш дастоварди шумо меҳнат кардем, заҳмат кашидем, имрӯз ба чунин мартаба расидем. рӯафзода шудан дар кор нест. ҳаёт, зиндагӣ, варзиш ҳам мубориза аст. ҳам бурд дорад, ҳам бохт дорад. ин аввалин бор аст дар таърихи футболи тоҷик ва чунин сатҳ баромадан. бовари комил дорам ки дар оянда низ аз индам хубтару беҳтар мешавад. рӯафзода нашавем. шумо аллакай саҳифаи таърихи тоҷикро тағйир додед дар футбол. 3 феврали соли 2024 фурудгоҳи шаҳри душанбе футболбозони дастаи мунтахаб бо сари баланд аз ҷоми осиё 2023 аз қатар ба тоҷикистон баргаштанд. дар фурудгоҳ онҳоро намояндагони ҳукумати тоҷикистон, федератсияи футболи тоҷикистон, шахсони расмӣ ва мухлисони бешумор пешвоз гирифтанд. онҳо дар ҳақиқат қаҳрамон буданд. то ин дам ягон маротиба чунин комёбиро футболи тоҷикистон ба даст наоварда буд. инҳо футболбозоне буданд ки барои амалишавии лоиҳаи орзу 2026 қадами устуворе ба пеш гузоштанд. акнун мубориза барои рӯйхат гирифтан ба ҷоми ҷаҳон 2026 онҳоро интизор аст. ташаккур ба шумо, ташаккур ба футбол, ташаккур ба тоҷикистон. Tajikistan